пахта зироати асосии хоҷагии халқи ноҳияи Вахш маҳсуб ёфта, кишоварзон барои гузаронидани кишти пахта омодагии ҷиддӣ гирифтаанд. бахусус дар ин ноҳия ба кишти пахтаи Маҳинах низ эътибор дода дар майдони 200 гектар кишт хоҳанд гузаронд. мувофиқи дурнамои кишти зироатҳои кишоварзӣ дар ноҳияи Вахш ба нақша гирифта шудааст, ки имсол дар майдони 9400 гектар кишти пахта гузаронанд. аз он ҷумла дар майдони зиёда аз 200 гектар кишти пахтаи Маҳинах ба нақша гирифта шудааст. хеле ки мушоҳида намудем, чандин солҳои наздик баҳор барвақт омада истодааст. бинобар ҳамин хоҷагиҳои пахтакор аллакай заминҳои худро барои кишти пахта омода намуда истодаанд. майдони кишти ғалазор дар ноҳияи Вахш 2700 гектарро ташкил медиҳад. имрӯз нашонамои ғалазор табъи дил буда ғалакорон ба озуқадиҳӣ машғуланд ба хотири он ки ҳосили зиёда аз 40-50 центнерии гандум ба даст доранд. дар ноҳияи Вахш зиёда аз 2700 гектар кишти ғаладона гузаронида шудааст. хеле ки мушоҳида намудем, майдонҳои ғаладона аллакай бо озуқаи якум таъмин карда шудааст. озуқадиҳии дуюм идома дорад. ҳосил хуб аст. майдони кишти пиёди барвақтӣ бошад дар ноҳияи Вахш 265 гектарро ташкил додааст. сардиҳои зимистони имсола то андозае таъсири худро гузошт, вале деҳқонон дилсард нашуда омилҳои парвариш ва нигоҳубини пиёдро дуруст баромонданд ва имрӯз барои ҳосили хуб умед мебанданд. дар ноҳияи Вахш мувофиқи дурнамо 265 гектар кишти пиёз ба нақша гирифта шуда буд. мо аз нақшаи дурнамо пурра баромадем. дар ноҳияи Вахш дар майдони 950 гектар боғ дарахтони гуногун парвариш меёбанд. кишоварзон ба қадри ҳар ваҷаб замини диёр расида аз он самаранок истифода мебаранд. зиёда аз 950 гектар боғҳо мавҷуд аст. аз он ҷумла 338 гектар ангурбоғ. имсол камтар боду ҳаво паст омад. ба пастии боду ҳаво нигоҳ накарда боғдорон боғҳои худро солим нигоҳ доштанд. дар ҳақиқат саҳми аҳли заҳмати ноҳияи Вахш дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат арзонию фаровонии бозорҳои истеъмолӣ назаррас мебошад. онҳо соли равон азми комил доранд ки ҳосили хуби гандум, картошка ва меваю сабзавот ба даст оварда нишондодҳои истеҳсолиро боз ҳам афзун гардонанд. Саидзода Шералӣ, Шӯҳрати Шералӣ, Дониёр Казаков, Ахбор, ноҳияи Вахш.